29 июн дар рӯзи таваллуд президенти Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов дар ҷануби Ашхобод як меҳмонхонаро бо тантана ифтитоҳ кард, ки ба ифтихори ӯ Аркадағ номгузорӣ шудааст. дар ин бора оҷонси иттилоъоти давлатии ТДХ хабар додааст. ёдрас мекунем, ки Бердимуҳаммадов соли 2010 ба худ ин унвонро инъом кард, ки дар тарҷума маънояш сарпараст мебошад. дар маросими ифтитоҳи он мақомоти баландпоя аз ҷумла раиси палатаи болоӣ ва дигар роҳбарони сохторҳои гуногун ширкат варзиданд. дар ин маросим ба президент муҷассамаи тиллоӣ тақдим карда шуд. шукӯҳи маҷмӯаи меҳмонхона, ки бо маблағи буҷа сохта шудааст, аҷоиб аст. аз байни маҷмӯа дарёи сунъӣ мегузарад ва ошхона дар шакли юртаи сафед сохта шудааст. таъкид мешавад, ки барои бунёди ин маҷмӯа аз буҷаи кишвар қариб $500 миллион амрикоӣ сарф шудааст. ба гуфтаи нозирон, тамоми иншооти гаронбаҳо дар Туркманистон пас аз ба истифода додан холӣ мебошанд, зеро ин кишвар аз ҷаҳони берунӣ ҷудо шудааст ва сайёҳон ба ин кишвар ташриф намеоранд. ҳамин тариқ объектҳои гарон на фоидаовар, балки барои буҷа зиёновар мебошанд. барои нигоҳдории ин объектҳо маблағи калон ҷудо карда мешавад ва ин ҳама дар ҳолест, ки кишвар бӯҳрони шадиди иқтисодиро аз сар мегузаронад.